дар театри шумо баҳсу ихтилофи назар бо ҳунармандои калонсол бештар сари чӣ аст? дар кадом мавзӯъ шумо баҳс мекунеду назарҳотон гуногун аст зиёдтар? хуб, мо ростӣ гӯем, агар гӯем ки баҳс ҳам намекунем, дуруст аст. дар эҷоди баъзан вақт мешавад ки бисёртар мегӯянд ки мисол ман ҳамин духтар офаринаш ки ҳамин қасол кор кард, ягон вақт дар кор дер намеомад, сари вақт сари кор буд. на ин қабоҳи сиёҳ бихоб дар он бистари пур аз фаҳсу фишқу фуҷур ва аз арақи ба ҷабини бадан бунок. Не, ин хел намешад. Камтарак бояд дигархелтар, оромтар. хулоса, ин як порчае буд аз намоишномаи Ҳамлет Шекспир ва ҷумлаи охираш ҳам фикр мекунам ки аксари онҳое ки дар театру ё дар саҳнаи филм буданд медонанд ки эроди ҳунармандони калонсол аст. дуруд, бо шумо ҳастам Далер Эмомалӣ, журналист, подкастери лоиҳаи Зира Медиа ва ин фасли нашри навбатии подкасти маро бишнав аст. дар фасли дуюми подкасти маро бишнав мо оиди ҳамдигарфаҳмӣ миёни наслҳо бо худи наслҳои ҷавон, насли калонсол ва мутахассисони соҳати гуногун суҳбат хоҳем кард, то ҳамдигарро шунавем ва барои ҳамдигарфаҳмии якдигар омода бошем. дар нашри подкасти навбатии мо Зарина Бадалова, ҳунарманди театру синамо ҳузур дорад, то ин ки бифаҳмем ки дар фазои театр, синамо ва пушти баландгӯяки дубляж миёни наслҳои гуногун чӣ баҳсу андешаҳо ҳаст ва чӣ ихтилофи назарҳо. мисли он ки чаро насли бузургсоли театр ҳамеша мехоҳанд ки бо ҳамон сабки Станиславский бозиро идома диҳанд ва ҷавонон чӣ мехоҳанд? оё бозиҳои муосир ва ҳатто лаҳну диалогҳои замонавиро ҳунармандони калонсол қабул доранд ва ё не? коргардонҳои ҷавон дар майдони синамо рӯбарӯи ҳунармандони калонсол бо чӣ мушкил рӯбарӯ ҳастанд? ба ин ва дигар суолҳо дар нашри навбатии подкасти мо посух хоҳед гирифт. Зарина, бори дигар хуш омадед. ташаккур зиёд. Салом Далерҷон. пеш аз ҳам ташаккур мекунем ки имрӯз манам меҳмони барномада интихоб кардем. хуб, мо омодаем. саломат бошед. бисёр мехоҳам ки як суҳбати озод дошта бошем. майли, ва ҳар ҷои суҳбат агар ман ҷавобам гирифтам қатъ кунам, иҷоза ҳаст? боша. саломат бошед. Зарина, фикр намекунӣ ки ҳамун ман дар ҳолати додашудаи бобои Станиславскимон ки наздиктар аз зиёдтар аз 100 солам шудааст, барои тамошобини имрӯз дар саҳна ба дард намехӯрад дигар? бале, ин ростӣ дар ин бора бисёр андешаам мекунам баъзан вақт, чунки тамошобини имрӯзи мо махсус ҷавонон бисёр нозукбин ҳастанд. барои ҳамин хуб, аммо баъзер вай ҳаст, чӣ мегӯянд, баъзер қонунҳои ҳамун Станиславский ҳаст ки шояд хуб бошанд, шояд не, аммо ман фикр мекунам ки бояд ки ҳамқадами замон бошем. худат ҳам имрӯз дар рӯи саҳна аз рӯи ҳамун системаи Станиславский нақшофарӣ мекунӣ ки гоҳ-гоҳ қолабшиканӣ мекунӣ? ман фикр мекунам ки аз рӯи яъне системаи Станиславский ман ҳоло нақшофарӣ накардам, ҳама вақт қолабшиканӣ ҳаст. ҳама вақт як тарзи худамро ростӣ бозӣ мекунам, чунки як мехоҳам ки вақте ки тамошобин вориди толор мешавад, як чизи яъне ғайриоддӣ набинад, як чизе ки яъне гӯяд ки чӣ буд, нафаҳмидам чӣ хеле буд, чӣ шуд, як чизи оддӣ, як чизи заминӣ, як чизе ки гӯяд ки нафас бар нафас хӯрд. дар театри шумо баҳсу ихтилофи назар бо ҳунармандои калонсол бештар сари чӣ аст? дар кадом мавзӯъ шумо баҳс мекунеду назарҳотон гуногун аст зиёдтар? хуб, мо ростӣ гӯем, агар гӯем ки баҳс ҳам намекунем, дуруст аст. дар эҷоди баъзан вақт мешавад ки бисёртар мегӯянд ки мисол ман ҳамин духтар офаринаш ки ҳамин қасол кор кард, ягон вақт дар кор дер намеомад, сари вақт сари кор буд. эҷоди баҳсҳо мешавад, аммо каман дар кам. бештар мисол баҳсҳо мешаванд ки чоркунҷа раҳ гард, дуруст шин. барои ҳамин хуб, баҳсҳо эҷоди каманд, бадбахтона.
баҳсои эҷоди каман, яъне бештар баҳсои бо мову яъне ҳунармандони калонсолон ман инро дар назар. масалан шумо ҳар гунае ки бозӣ кунед ҳунармандои калонсол қабул доранд? Не. вале ман дар аввали барнома гуфтам ку на ин қабоҳи сиёҳ вақте ки мегӯям ки не ин хел не камтар дигархелтар ин хел ай бозӣ кун. хуб мешавад ки ба онҳо писанд намеояд, мегӯянд эрод мегиранд, аммо қабул аст, эрод ки қабул аст, чаро не? шумо қабул мекунед ҷавоно? ман намедонам ки қабул намекунам, ман ҳатман қабул мекунам. ягон бор фикр накарде ки на ҳамеша калонсоло метавонанд гапи дуруст бизананд ва на ҳамеша метавонанд калонсоло рост бошад? хуб яъне ҳаст баъзан вақт мешавад ки мехоҳӣ баҳс кунӣ ҳамроҳшон, аммо вақте баҳс тӯлонӣ шид гумон мекунанд ки ба асаб якдигар расидани якдигар мешавад, баъд нофаҳмиҳо мешавад. хуб мегӯю аммо бозам кори худатам мекунӣ. Намедонам агар ин ҳозир баъд инро тамошо кунанду гуфтанд яъне эроди моро қабул мекунад, кори худша мекунад, аз ина баҳс кунад хубтар аст. Лекин ман тӯлонӣ баҳс намекунам ҳамроҳи бузургон. ҳунармандои театри давлатии ҷавонон як қисматашам ҳунармандои мардумӣ ва воқеан мардумӣ ҳам ҳастанд ва онҳое ки бо унвонам доранд. ва бо инҳо чӣ гуна баҳс мекунед дар саҳна? хуб як бо муаллима Раҷабул Қосимова ман бештар ҳамсӯҳбат мешавам. он кас фақат як гап ёдам буд ки вақте ки иштибоҳ рамаш мекардем, онҷа духтарашо бозӣ мекунам, яъне намоишномае аст ки модару духтар ҳарду қотиланд. ва ҳамонҷо фақат эрод чунин буд ки яъне мегуфт ки лабу даҳаната ҷамъ кун духтар, яъне дуруст гап зан, яъне тарзи гап зан ки ба тамошобин шунаво бошад, тамошобин фаҳмад калимаатро. Аммо ин эрод қабул аст. баъзан вақт хуб мешавад ки яъне як ҷумларо баъзан вақт мешавад ки хуб одамӣ аст дига дуруст гуфта намешавад, задара нодуруст мемонӣ, баъд болои задаҳои ҷумла кор мекунад. хуб бо динамикат бештар кор кунед. ин эрод ки хеле қабул аст барои ман ва муаллима хеле баҷо эрод мегиранд ва фикр мекунам ки ҳатто муаллима ҳам агар маро бахшанд, агар хато фикр карда бошанд, дар амон қонуну қоидаи станислав ки бозӣ намекунанд, қолабшиканӣ мекунанд. ва хеле рости дӯсташон дорам, эҳтиромшон дорам ва ҳамавақт эродшон баҷо аст. дар мавзӯи калимаву ҷумлаҳо гуфтен, умуман калимаҳои муосир, ҳаракатҳои асри 21 ва ҳатто пӯшиши либосе ки дар асри 21 аст, мо имрӯз дар саҳна кам мебинем ва агар бибинем ҳунармандо чӣ хел бархурд мекунанд, чӣ хел қабул доранд ин ҳамаро? рости ҳамин намоиши тозаиҷоди гӯем гунҷишкакон ҳам механданд. дар он ҷо ман нақши як келино мебозам, баъдан гуфтанд ки ҳамин либоси ту, яъне рафтан ҳамин либос надухта буданд, рафтан харидан ва ҳамун халате ки хонапӯшак ҳаст гӯем ва курта буд, куртае ки яъне як маросимравак, тӯйравак. ҳамун халата гуфтанд ки ҳамин халат ҳамин рӯз ҳама дар кӯча мепӯшад, либоси театрӣ нест. гуфтанд рости калонсоло? хуб, бале. яъне театрӣ нест ин либос, бояд як либосе бошад ки театрӣ бошад. ман ҳам яъне ҳамун чӣ мегӯянд, ҳамун нигинаҳояш бисёр аст, яъне ҷило медиҳад, чашми тамошобина мезанад, тамошобин яъне ҳунарта нигоҳ намекунад. хуб ман мегӯям ки агар ҳунар асил бошад, кашида метавонед тамошобина, нигоҳ накарда ба ҳамин ҷило додани либосҳо ва бигзор бошад, чаро не? яъне ҳамин либоси хонапӯшак ки имрӯз дар қадди кӯча ҳама духтарҳако мепӯшанд, ҳамон халата гӯем бештар мепӯшанд, ман дидам, аҳамият додам. бигзор дар саҳнаам ҳамон чиз рости. баъд вақте меояд ва боро шундам ки халатут хушрӯ, ай ҳамин рафта ай бозор мехарам. яъне бубинед вақте ки тамошобин меояд худаша дар саҳна мебинад, он вақт намоиш писанд мешуд. бале. вақте ки вай меояд худаша намебинад, мегӯяд нофаҳмо, чизе нофаҳмо. дуруст, аммо ҳаст намоишҳое ки махсус як тарзи либоси худро талаб мекунанд. хуб агар вобаста ба таърих бошад, бошад. бале, ба ё ки масалан аврупо ва амрико бошад, фаҳмо бояд либоси уна интихоб. хуб намоишҳои фалсафие ҳаст ки бигӯем дар ӯ намехӯрад ҳамин хел либосҳое ки гӯем кӯчагӣ намехӯрад. аммо он калимаҳое ки меги калимаҳое ки аст ки баъзе калимаҳое аст ки барои ман нофаҳмо аст. барои ман ҷолиб аст ки чаро мо имрӯз дар саҳна компютера қариб намешнавем, вайберу ватсапу фейсбука калимаша намефаҳмем, калимаҳое ки ҳар дар зиндагии мо ҳаст. калимаҳо рости гӯем ки ҳозир драматургияи театр гӯем баъзан вақт фикр мекунам ки хуб чоркунҷа, аммо як вай ҳамин нависандаи мо чун машҳур ҳастанд, Сироҷиддин Икромӣ. бале. он кас як
асаре навишта буданд вориди ҳамин ки яъне нависанда бо ҳамон гӯем мухлисаш тариқи интернет шинос мешавад ва ҳамон бо ҳамон мухлисаш ҳама вақт китобҳояшро тариқи интернет мехонад ва ҳамон асарро вақте хондам баъд гуфтанд намешавад ина яъне дар саҳнагузорӣ кунед тариқи интернет тариқи фейсбук шинос мешаванд ва рости фикр буд бале ман ҳама вақт як гап мегӯям бояд ки ҳамин театр имрӯз ҳамқадами замон бошад ҳамқадами либоспӯшиам ҳамқадами вақте ки ба ман гуфтанд ки халатат ман дар мақул шуд ман рафтам махс мехарам ҳамин халат бо ҳамин рангаша ин аллакай гӯем пас ин хуб аст модоме ки оли ягон баҳси бисёр шадид тона ки натиҷаи нохуб ё натиҷаи хуб оварда бошад бо ҳунармандо дар ягон намоиш нақл карда метавонӣ баҳсе ки хеле сахт рафта бошед шумо метавонед номи ҳунарманда нагӯед вобаста ба синни солаш бошад агар хуб бештар 10 сол шуд дар саҳна ҳастӣ чизе хотир 12 сол мешавад баъд хотираҳо зиёданд бадбахтона гӯем хотираҳои бадаш бештар аст аммо хубаш ҳам ҳаст хушбахтона як чизе ки корои мустақилона мегӯем бале ва дута кори мустақилона дорам якеш замони барои ишқ якеш моноспектакли актриса ва будам бачаҳое ки хуб ози шумо баҳси гӯем ҷавонову калонсоло гуфтест хуб аммо будам мисол суҳбатое ки мегуфтанд чӣ дар корай шаву рӯз дар ҳами хунукӣ дар ҳами барфӣ ин ҳамиҷа мешини палавик духта пилит натан хонат натан нохӣ чӣ мекунӣ бира дар гармӣ ростӣ намедонам як чизае ки баъзан вақт ихеле ки мағз ҳамин зимистон мешавад ҳамин хунукиҳо мешавад ҳамин илҳоми як намоиши нав як кори мустақилона махсус ин ҳамин шабу рӯз бозам яъне хуб нест дига бо кӣ кор кунам хоҳишмандон нест ҳама дилошон хунук ҳама ҷавоно амалака хуб ман ҷавонора гуфтестам хуб як дар бораи бузургҳо хуб алоҳида мара бубахшанд рости хеле эҳтиромшон дорам хеле дӯстшон дорам ҳар ҷое ки бошам ман ҳама вақт пешшон мехезму тазим мекунам салом метиҳам хеле эҳтиром дорам аммо буд дар байни калонсолҳо ҳам буд дар байни миёнсолҳо ҳам буд ки кида дар корай махсус барои моноспектакле ки ман ҳама вақт фарш медохтам ҳамун фарши замине ки парвона буд вайра тоир назар наққошӣ карда буду аммо бадбахт кӯмак кам карда буд манда бадбахт ба маънои хубаш ба маънои хубаш хеле барое ки ҳамун ришта пуркиниам ман карда будам ва ҳар ҷое ки мешиштем баъд ҷона буд дар саҳна тамринҳо мерафт ҷона меёфтам ки ҳамун ман будузм ҳамуна яъне баъд мерафтем ҳамун ҷои роҳраве ки ҳамун он тарафаш мешуд ҷои дастшӯи занаку ин тарафаш дигар роҳи мардум даромадгоҳи театр фае ҷои хунук ҷо набуд ма дар ҳамун ҷо ҳамроҳи қамардин мирзоев ҳамин фарша паҳн мекардем ним паҳн мекардем баъд медухтем ва дар ҳамин ҳолат ҳунармандо ба шумо чӣ бархурд мекарданд ва ҳама вақт тағомуро розиқов мегуфтанд ки офарин аҳсан ба худо мегам духтар ман туда гап надорам хуб биед ба майдони синемо баргардем ва худатам ки онҷа зиёд будӣ гоҳ мебинам ки коргардонҳои ҷавон рӯбарӯи ҳунармандои мардумӣ ва ҳунармандои солор якам мат мешаванд яъне ба қавли дасту по хӯрда мешаванд ва ҳар эроду пешниҳоде ки онҳо мегиранд бечора коргардонҳо дигар мегӯянд ки хуб майлаш устод майлаш мисли шумо ҳарфи шумо чӣ хеле ки мехоҳед мехоҳед бозӣ кунед дар ҳамин ҳолатҳо ту чӣ фикр дорӣ бояд ҳарфи коргардон ҳарф бошад ё ҳарфи он ҳунарманд баъд аз вақте ки мегӯянд гоҳ бисёр қасоб бисёр шуд гоҳ ҳаром мемурад албатта бояд коргардон инҷа бояд кори худша шояд он қасоби таҷрибадор аст гапи ӯро гӯш кунем шояд не охи ман зидам ба рости нигоҳ кунед чашми камера умуман як чизи дига аст як намедонам пост кардам аммо марам бозам бубахшанд ҳамон одамои ноҳирфаӣ мара бубахшанд ҳар ҷое ки инсон ҳастанд хоҳиш доранд ба қавли русол любитил ҳастанд хоҳиш доранд бечора хуб намедонам хуб ҳамин ҳусношона сунӣ мекунанд чӣ кор мекунанд намедонам мара бубахшанд баъзан ана барои ҳамин баъд мегӯ маҷбур мешаванд аз қади кӯча мегиранд яъне инқадар мо дар театр баъзан бозӣ кардагием ки ё ки театрӣ шудагием дар филм мо театрона бозӣ мекунем аммо намедонам рости чӣ омадаи ва як ҳодиса буд ман на ном мегирам на номи филм мегирам чунки намехоҳам ба иззати нафси ҳамон нафар фақат ҳодисаро нақл кунед ҳодиса филм рафт ва ҳамон одам наворгирӣ мешаваду баъд ҳамон инсон меравад ку бинам чӣ хеле омадам ку тарафи яъне навор мерад мегӯяд нишонте ки чӣ хеле актёр ё актриса
актриса баъд яъне хуб гӯем ҳамон калонсоло мераваду инҷаш безеб як бор дига як дубл гир баъд ман мерам пеш коргардон ака мегӯм шумо чӣ кор кардестен мегӯм наворбардор инай коргардон инай шумо чӣ кор кардестен шумо ҳам вақти мора гирифтестен вақти мара гирифтестен яъне чӣ гуфтам ака манда мумкина ман безе ба иҷам каҷала биём ман бирам ман рости коргардонро бурдум дуру хела баҳс кардам вақти зарина ором ором монуш гуфт ман ҳичи гуфта наметавонам иёдама не ки хатои ман ки интихобш кардам ина чира медонӣ гуфт қайчиҳои калон калоне ки чия мебуранд ина мисол дарахтора пас мекунанд алафора пас мекунанд ҳамун қайчира дидагӣ гуфтум ҳо медонам номша намедонам чия яка уф унам хеле қайчия медонӣ рости ман ба гуфтум шит коргардони ҷавон буд коргардони хуб то ҷое маъруф ҳам ҳаст гӯем коргардон дар ҳамун соҳаи худаш то шид ака тамом модам мехел аст ман эҳтиром мекунам шуморо агар гуфтум ҳамин филм рафт ман бинам ҳамин хел хела қайчӣ карда будам хела махсусан ҳамои ҳамун каса гуфтум хуб агар ин кора намекард ин филм ба фикри ман ки даб дала мешид масалан ту худат ҳамчун як ҳунарпешаи ҷавон дар майдони навор бо коргардони ҳамсину соли худат метавонӣ баҳс кунӣ назарҳои худата бугӯӣ не бугӯӣ хуб намедонам рости бо файзло кор кардам бо абдуллаи зокиров кор кардам ҷавон ҳастам бо диловар усмонов ваям ҷавон аст султонов диловар султонов ба диловар султонов ва ҳамвақт ҳамон усмонов мегӯ ва бо хуб рости не нашуд ҳолатое ки ман бугам ки не шояд дар ёдам надорам ки не дар ҷои театр шудагӣ дар ҷои зиёд шудагӣ аммо дар синамо не ҳанӯз чунки чашми дурбин аст ман фикр мекунам ки ваё беҳтар медонам барои коргардони калонсол бошад чӣ мебинӣ ки ҳамун устод хато карда истодааст ту чӣ кор мекунӣ албатта ман фикри худам мегӯм не ки бозам коргардон бигзор ки фикри худша ҷобаҷо кунад вай беҳтар медонад чашми тараф беҳтар медонад ман фикр мекунам ту муаррифӣ мешӣ дар экран метавонад намеган аксари тамошобинои мо ки мегӯянд ки зарина ин хел бозӣ кард намегӯянд ки филми фалон коргардон аст тамошобини оддӣ ҳамеша мегӯяд зарина ин хел бозӣ кард хуб ин гапам дуруст аммо бале ҳастанд тамошобиное ки ҳунармандое ки мегӯянд не ман ҳамин хел бозӣ мекунам ан ҳамин хел мада мақлай ан ҳамин хел бозӣ мекунам хуб баъд яъне фикри коргардон куҷое монад баъзан вақт ман гумон мекунам ки гапи коргардона гирифтан дар кор барои беҳбудии кор ҳар ҷое ки мисол коргардон медонад чӣ кор мекунад медонад чӣ кор мекунад коргардони ман фикр мекунам тупой нестан албатта коргардони ҳирфаӣ коргардоне ки кор карда рафтаги аллакай ҳирфаӣ шудага файзло ки аллакай ҳирфаӣ шудага ба фикри ман файзло ки баҳс карда наметавонад барои ки аллакай ӯ бача медонад кори худша агар хуб бадбахт ба маънои хубаш дар ягон филмаш бигирам ура хуб ман фикр мекунам ки хуб файзло аллакай ман ғатӣ вай бача рости баҳс намекунам нигоҳ накарда ба ҷавониш накарда ба ҷавониш барои ки медонад корша ман имрӯз яъне ман гӯем ки дар театрам ҳамроҳи қамарни мирзоев бисёр баҳс мекардем баъдан дидам ки кори хеле хато мекунам ҷояш мешуд ки ман фикр мекардам албатта бо коргардони ҳирфаӣ бозам калима ҳамин на ҳама коргардоно ҳирфаия на ҳама коргардоне сатҳи коршона мераванд хуб ҳаста коргардон ки бигӯем ки мара бубахшанд рости хуб намехоҳам ном гирам даб далай рости корошон аз студияи дубляж ёд кунем пушти микрофони дубляж чӣ ҳолатҳо ҳаст дар ҳамин мавзӯи баҳсу ҷанҷолҳои масло дубляж рости аз соли 2007 гӯем оғоз кардагем хоб давое ки ҳанӯз донишҷӯ буд донишҷӯ курси аввал яъне ки он вақт ҳанӯз филмҳои нақшҳои эпизодӣ як калима як ҷумла овоз медодӣ ҳар ҷо як роҳгузара ки ҳамин хел оғоз карда будам ва хуб имрӯз омад ҳама вақт нақшҳои яъне марказӣ ҳамин хел баҳсо ҳаст онҷа ё не ҳаст чаро не мисол мешавад ки албатта бозам унҷадам гап сари коргардонои ҳирфаӣ меравад ҳаста мисол бачаҳои ҷавоне ки мегӯянд ки апа записа сар метавон худат профессионали записра нависта рафтанги ай ҳолати актёра бин мегӯянд нависта рафтанги апа записа сар меша бешухӣ хуб сарте апай мавлона апай мопайкар ман акай шӯҳрат ҳама яъне ҳамин ҳолат меша вай записи сарта мо навишта то ҷое ки ҳамин ё ки забон мондака мехӯра ё ки мешавад ки ба забони ба ҳолати актёр яъне нодуруст овоз метиҳем мешад ин хел саду гузора махсус имрӯз мисол коргардон апай ҳумайро
дар телевизиони Сафина ва Акаши Роз эродгиро даёнам ҳаста ва дар дубляжҳои шахсӣ гӯем Миразизи Мирвафо ва Латиф мисол гӯем инҷа нодуруст ши инҷа чӣ ши ҳолатча нодуруст доди ё чӣ ва якум бор гӯем ҳамроҳи Муҳиддини Музаффар баҳсотон шуд? Не, танировка шуд, танировкаи филми наваш. Як филми дов охирон филмаш? Бале. Танировкаш унҷа як гӯем ки як эпизоди нақша овоз додам ва чанд бор гардод. Рости хела гардод. Як бор дига зар инҷа хуб ман медонам ту профессионали не ки як бор дига. Яъне кушкана ин чӣ ва гуфтум ки бояд ҳамихе боша. Бояд ва унҷа медони вақте ки рост истода овоз медодӣ, хуб баъзан вақт меша вақтое ки вақт надорӣ хеле саросима биё ҳамина 1 соат ма дубляж мекунем мерам мешай хеле 1 соат дубляж мекунем рола мерам ё 2 соат. Аммо дар кор ки бояд кор кунам. Муҳиддин рости як эпизода ка хатима як ба фикрам хато накунам магар як 3 дақиқа ё 5 дақиқа не зар инҷо як бор дига менависем. Хуб ман медонам хуб профессионали гуфтам ин ҳоли мара хеле дорам марҳаборо чӣ хеле мекарда бошам. Марҳабо ки? Марҳабои ҳамкурсмон Фарзиева вайрам бурда будем, яъне як эпизоди бояд вайрам овоз медод. Гуфтум оли қадимаи хеле коргаи марҳабо таҷриба кам дошт. Марҳабо гӯем умуман таҷриба надорад дар. Хуб гузашт охи бебаҳсу беҷанҷол? Надидим рости бадбахтона чун ҳама вақт мо саросима будем, баромада рафтем. Хуб як суоли дигар дорам ки чаро дар фазои дубляж мо ҳамеша дар нақшҳои марказӣ ва ҳатто дар барномаҳои муҳими телевизионӣ ҳамун садоҳои такрора мешунавем мо. Чаро садоҳои нав пайдо намешаванд? ҳам аз миёни мардо ва ҳам аз миёни ҷавоно бахусус. Ҷавоно бахусус ин савола рости ман ба худи ҳамон бачаҳо худшон додам, ҳамон коргардонҳоам ҳам танзимгарони овоз. Файро кунед ҷавонора мегӯм. Файро кунед духтарои ҷавонам бисёр мегӯянд ки мисол апизарин мо мехоҳем равем, овозмона санҷем, бачаҳоам аз тамоми соҳа. Апаҷон мо мехоҳем дар дубляж як бор садомона санҷем. Рости баъзан вақт гумон мекунам ки овози худи ман дилбазан шуда дар ман дод. Дар роҳраи ҳамин Гулистон рафтестам, яъне рафтеста филмо овози худум худониумам мерам. Баъд яке мегузарам ки унамун овози унамун. Баъзан вақт овозҳо рости рост дурустай вақте зиёд шид, ширинӣ зиёд шид, қиртакат месӯзад. Ва бале буданд ҷавоное ки мисол ҳастанд ҳама бач духтаракон. Дилноза, Саодат, Марҳабо, бачаҳои ғайри ҳамин касби журналистҳо бисёранд. Мегӯм биё даъватшон кунем, медонед чӣ мегӯянд? Мара бахшанд аввал ҳамин коргардонҳо ама ҳамин танзимгарони овозанд ки гап сари танзимгари овоз бештар меравад новбаста аз коргардон ки вай кор танзими овоз мекунад. Запис гуфта мега апа мо хумона чӣ да ғам бутем? Тум яъне чӣ хута ғам метӣ? Охи мега апа ҳоз вай меояд 1 саат текст мехона 1 саат вай ёдте. Оха ёдте мегӯ ман ҳам хеле ёд гирифтам. Яъне ман ҳами хеле ёд гирифта будам. Баъд оста ту вай да нақши асосӣ нате мегӯ. Ту эпизод ниса. Не охи. Баъд яхе вай бадбахтии худи мо ҳам ҳастай ки мисол мо нақши асосӣ овоз метем, баъд ара овозмона дига када бо эпизодчам овоз метем. Яъне он ҳаққи онҳоро мегирем шумо. Намегирем. Рости намегирем. Нигоҳ кун далер. Ман мегӯм модоме ки ҳам хеле пула кам метен, анами эпизода анаму духтара файру кун. Ё ки пула зиёд кун. Ту яке бор аввалин бор ба дубляж? 100 бор раҳмат мегӯм. Агар миллион раҳматам гум хеле рости камай. Абдумин Шарифӣ. Пас ту ҳам бояд як ҳунарманди ҷавон аз барат гирифта равӣ? Бурдам. Ва бурда истодаӣ? Бурдам. Саёҳата бурда будам. Чанд бора мисол Дилнозарам мегӯм ба қаб кунам, ба қаб пушна мекунам, ҳамо духтарак як бор. Бурдам эпизодҳои ки худат баъд овоз вай овоз. Бале, чанд бор мисол духтара мехоҳам ба қаб кунам, онам мешад. Марҳаборо апай мо пайкар бурд. Саёҳата бурда будам. Суҳроби Нури ҳам курсмона бурда будем. Саодата ё саёҳата? Саёҳат, актрисаи пешнамон. Саодат чӣ? Саодата роли ваянда рости. Касе ки мисол мада омада хоҳиш кард, ман мебарам. Аммо Дилнозар овози набурдам, барои ки хоҳиш карда, аммо бояд як рӯз ҳамин касе ки хоҳиш кард хуб мебарем, ба хотире ки гумон накунанд ки бахилӣ дорем, мебарем. Ҳамчун коргардони намоишҳои театрӣ вақте ки дар саҳна кор карда истода ва ҳамин ҳолат мешад ки як актрисаи калонсол намегӯяд, баҳс мекунад, ҷанҷол мекунад, баромада мерад аз намоиша. Вақти тамрин аст ва ту фақат мехоҳӣ ки ҳамин ҳунарпеша дар саҳна бошад, дигар ягон каси дигар не. Ва вай негуфт, баромада рафт. Масъаларо чӣ хел ҳал мекунӣ? Хеле бадай рости. Агар ман директор мебудам, мегуфтам аризаша нависем броя брава. Қаршон кунам, мара бибахшанд, рости хеле эҳтиромшо. Ам бинависа бир аризаша бинависа. Вале ту ҳамчун коргардон мехоҳӣ ҳамин ҳунарпеша дар саҳнат бошад. Хуб,
ҳамаи ҳунар пеша бошад, дуруст, аммо будан ихе ҳолатҳо будан, ман шоҳиди воқеаҳо шудагиам ва ина бояд мегӯянд иваз кунем, ба кӣ иваз кунем. Аммо мешавад боз занг мезананд, хоҳиш мекунанд, зора мекунанд, ҷанг мекунанд, баҳс мекунанд, бармегардонанд, бо мебиёянд. Ором мешаванд, бо омада тамрина давом мекунанд. Шояд пагаш, шояд 2 соат паси ҳамон қаҳр карда биромада рафтагиш. Будан ин ҳолатҳо хела бисёр буданд. агар наояд тамоман Якташ ма. тум қаҳр карда рафта будӣ? Бале. Қаҳр карда биромада рафта будам. Ҷое шуда буд, то пага ба худам омадам ва хеле гирьяам кардам. Гуфтам чӣ ба хел рости хеле рости вақти аламоварае ки мисол вақти коргардон ҳунарманд якдигарро намефаҳманд. Баъзан вақт ҳолатҳое мешавад ки яъне актриса ҳам, яъне актёрам ҳунармандам, коргардон мешавад. Бечора коргардон. Ман дилам иққадар ба коргардоно месӯзад. На ба ҳамаш. Бозам на ба ҳамаш. Ман рости да якташ аслан дилам намесӯзад. Хуб номша биё нагирам. Чӯба ки ман ӯро коргардонам ҳисоб намекунам. Намек бигзор хафа шава. Ман надидам то имрӯз ягон ҳамун намоиши ҳамо мардака ки бугум во накард ягон коре ки бигем актёра кушод. Во ҳастан коргардон. пирам шудааст? яъне пирам шудаги аст? Биромада рафтаги ай пирам. аҳа, бо ҳамин қадр таҷрибаи кори ҳанӯз қаноат не бозам не. Ва вақте ки ман мебурам мерам, баъд хона мешини фикр мекунӣ, охир чӯба мегӯям, ман нодуруст кор кардам. Да занг мезанӣ, узрхоҳӣ мекунӣ. Хуб айёсо бо ҳақорат мешавад, даф шав, дигар набиё, ман дигар кор намекунам, мон ҳамин мусрава бупус бутоз да паси парда бишинам, хитра ҳичка набинам нарта. Ва рости хеле алам мекунам, мегӯям дуруст мегӯям, худо бармеём хап. Бугӯ чӣ кор кунам? Тамом, хап. Данта скотч ку кор так, актриса кор так, тамом. Ва ҳамин хел рости хел ҳолатҳо мешава, аммо каман дар каман рости. саломат бошед. ин нашри навбатии фасли дуюми подкасти маро бишнав буд ки аз ҷониби журналистони Зирамедия омода мешавад. ва ҳамсӯҳбати имрӯзи мо буданд Зарина Бадалова, ҳунарпешаи театр ва синамо. бозам ҷавони сипос. Саломат бошед. дар нашрҳои минбаъдаи мо низ оиди мушкилоти наслҳо хоҳем гуфт ва бо мутахассисони соҳати гуногун барои дарёфти роҳҳои ҳалли ин проблемаҳо суҳбат хоҳем кард. фаромӯш накунед ки ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе подкасти моро аз платформаҳои Зирамедия дар Facebook, Instagram, Telegram, YouTube паҳн мешавад. ҷустуҷӯ кунед ва тамошо намоед. мо интизори фикру ақидаҳои шумо ҳастем. бо шумо будам Далери Момалӣ. дар театр, дар майдони синамо, дар пушти баландгӯяки дубляж ҳамеша баҳс ҳаст, ҳамеша ихтилофи назар ҳаст. яъне дар ҷамъ ҷое ки кор ҳаст ва боз кори эҷодӣ, ҳамеша наслҳо ба ҳам бархурд мекунанд ва фикрҳои гуногун доранд. муҳимтар аз ҳама мо ба театр биравем ва синамои ватаниро тамошо кунему дастгирӣ намоем. падруд то дурудҳои дигар.